дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои афзоиши стипендия, тақвияти ҳамкории гумрукӣ миёни тоҷикистон ва ӯзбекистон баррасӣ гардид. ғамхорӣ ба маъюбон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат. марги як духтари 16-сола дар ҷамоати Шинг ки танҳо чорво мечаронд. пешгӯии обу ҳавошиносон. рӯзҳои охир дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ ва доманакӯҳи тоҷикистон сар задани зуҳуроти селӣ дар назар аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои як фармон афзоиши стипендияи президентӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва касбии миёнаро таъин карданд. бар асоси фармони президенти мамлакат ки моҳи равон имзо гардид, ҳаҷми стипендияи президентӣ ба андозаи 600 сомонӣ муқаррар шудааст. теъдоди умумии гирандагони стипендияи президентӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва касбӣ аз моҳи сентябри соли 2021 ба ин сӯ 3000 нафарро ташкил дода, то ҳол маблағи он муодили 500 сомонӣ буд. таъкид шудааст, стипендияи президентӣ ба муҳассилине дода мешавад ки бо баҳои аъло мехонанд ва дар корҳои ҷамъиятӣ низ фаъол мебошанд. гирандагони ин стипендияро кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз тариқи озмун муайян мекунад. тақвияти ҳамкории гумрукии тоҷикистон ва ӯзбекистон зимни мулоқоти сафири фавқулодда ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии ӯзбекистон Абдуҷаббор Раҳмонзода бо муовини якуми раиси кумитаи давлатии гумруки ҷумҳурии Ӯзбекистон Илҳом Мухторов дар Тошканд баррасӣ гардид. Амид Ховар бо истинод ба сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон иттилоъ медиҳад ки мусоҳибон доир ба густариши ҳамкорӣ миёни ниҳодҳои марбутаи ду кишвар изҳори назар намуда ҷиҳати тақвияти фаъолияти пурсамари низоми гумрукӣ ва мусоидат дар ҳамлу нақли молу маҳсулот пешниҳодҳои мушаххасро ироа намуданд. ҳамзамон тарафҳо масъалаи тезонидани муоинаи гумрукӣ ва пешгирии танбашавии воситаҳои нақлиётӣ дар нуқтаҳои гузаргоҳии сарҳадиро баррасӣ намуда барои таҷдид ва афзудани иқтидори қабули нақлиёт дар гузаргоҳи сарҳадии Бекобод ва таъсиси гузаргоҳҳои нави дорои аҳамияти байналмилалӣ ба мувофиқа расиданд. дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент як гурӯҳ маъюбони қобилияти биноияшон сустро пазироӣ намуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Қолиқзода дар суҳбат бо онҳо таъкид намуд ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ғамхорӣ ба маъюбону эҳтиёҷмандонро дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат қарор дода, ҷиҳати ҳифзи иҷтимоӣ ва дастгирии онҳо ҳамеша иқдомоти хайрхоҳона анҷом дода мешавад. зимнан бо дастури раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар рӯзи ҳифзи нобиноён ба 240 нафар чунин шахсон дар шаҳр 300 сомонӣ ёрии яквақтаи молиявӣ расонида шуд. ба ҷамъ омадагон аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр воситаҳои ёрирасон ва маводи хӯрока тақдим карда барояшон дастурхон низ ороста шуд. дар қаламрави кишвар ҳодисаи нохуше рух дод ки бар асари он як духтари 16-сола ҷон бохт. бино ба иттилое ки ба қисми навбардории кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон расид, санаи 23 октябри соли равон тахминан соатҳои 16 бо вақти маҳаллӣ як сокини 16-солаи деҳаи бадгаи ҷамоати деҳотӣ Шинги шаҳри Панҷакент ҳангоми чорвочаронӣ аз баландии тахминан 80 метр ба зер афтода ба ҳалокат расидааст. сабаби сарозер шудани духтари 16-сола дақиқ маълум нест. ҷасади ӯро кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пайдо карданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон борҳо ҳушдор додааст ки дар рӯзҳои боронӣ ва умуман дар остонаи фасли сард бояд кӯдакону наврасонро эҳтиёт намуд ва тани танҳо ба чорвочаронӣ, ғунучини ҳезуму алаф ва гиёҳҳои дорувор фиристодани ноболиғон хатар ба ҷони онҳо дорад. санаҳои 25-27 октябри соли ҷорӣ дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ ва доманакӯҳи вилоятҳои Суғд аз ҷумла шаҳри Панҷакент, ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз ҷумла Рашт, Сангвор ва ғарби вилояти Мухтори Кӯйсони Бадахшон эҳтимоли сар задани зуҳуроти селӣ дар назар аст, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. имрӯз ҳаво дар вилояти Суғд тағйир ёбанда шуда, шабона дар водиҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борон ва барф ба амал омада рӯзона ҳавои асосан бебориш дар назар аст. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр, дар баъзе ноҳияҳо бо шиддати то 10-15 метр дар як сония мевазад.
ҳаво дар водиҳо шабона 8-13 дараҷа гарм, рӯзона 13-18 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳавои тағйирёбанда, дар ноҳияҳои алоҳида боридани борон дар назар аст. дар баландиҳои зиёда аз 3000 метр боридани барф пешгӯӣ мешавад. рӯзона бебориш дар назар аст. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. дар шаҳри душанбе ҳавои тағйирёбанда шуда шабона дар баъзе ҳолатҳо бориши сусти борон ба амал меояд. рӯзона ҳавои бебориш дар назар аст. шамол аз самти ғарб бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 9-11 дараҷа ва рӯзона 22-24 дараҷа гарм мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ёдовар мешавад ки сари вақт ҷамъоварӣ кардани ҳосили боқимонда ва пӯшидани ҳосили норасида дар саҳро гарави аслӣ ба талафоти зироат роҳ надодан аст. ин ниҳод ҳамзамон аз ронандагон хоҳиш мекунад ки ҳангоми сафар эҳтиёткор бошанд. ҳавои сарду боронӣ метавонад ба гардишу ҳаракати мошини шумо мушкил эҷод кунад. аз ин рӯ қабл аз сафар мошинҳои худро ҷиддан аз назар гузаронед. кумита тавсия медиҳад ки ба соҳаи чорвопарварӣ диққати бештар бояд дод. ҳангоми чорвочаронӣ дар минтақаҳои кӯҳиву наздиккӯҳӣ бояд хеле эҳтиёткор буд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.